гуфта шудааст дарҳои мактаб аз санаи 17 август боз мешаванд. дигари вазифаи таълимгар муаллимони мактабҳои миёна чӣ гуна ба таҳсили имсола тайёрӣ мебинанд? Барои бехатари мактаббачагон кадом чораҳои санитарию гигиениро пешбинӣ карданд? дарсҳои ҳамарӯза дар кадом шароитҳо гузаронида мешаванд? оид ба ин ва дигар саволҳо аз муаллимаи мактаби миёна мушаххас ҷавоб хоҳем гирифт. ҳамсӯҳбатам Зайнаб Арбобова, омӯзгори синфҳои ибтидоӣ, муаллимаи фанни риёзӣ, мактаби миёнаи таҳсилоти умумии рақами 98 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Салом арз мекунам муаллимаи азизу меҳрубон, гироми қадр, бениҳоят хушнуд аз он ҳастам ки имрӯз дар иртибот ҳамсӯҳбати ман шудаед. Салом хоҳарҷон. Саломат бошед азизу меҳрубон ва пурсон шуданӣ ҳастам ки таътилро чӣ гуна гузарондед ва ё ки гузаронида истодаед? таътил ҳама вақт мо 56 рӯзи таътил доштем. имсол дуним мо давом кард. Дар ҳалқаи фарзандон ва наберагон бисёр нишастем ва бо онҳо бозиҳо, китобхонӣ, афсонагӯӣ кардам. мегуфтед ба истироҳатгоҳе рафта будаед ё дар иҳотаи оила истироҳат кардед? Не, дар ин таътил ба ягон гуна истироҳатгоҳ нарафтам. азбаски саломатиам он қадар хуб нест, аз пандемия ҳарос кашида ба ягон истироҳатгоҳ нарафтам. дар ҳалқаи наберагон нишастам. ташаккури зиёд мегӯям. дар рафти пандемия бо талабаҳо дар тамос будед? шояд дарсҳои фосилавӣ гузаронида бошед? бале, дар рафти пандемия бо кӯдаконе ки ҳамаи онҳо дар маҳалла зиндагӣ мекунем, ҳамсоягони моанд. бо онҳо рӯзе як бор вомехӯрдем, падару модаро занг мезаданд чӣ кор кардан дар кор, супоришҳо медодем ва ҳама вақт аз рафти аз худкунии онҳо мо бохабар будем. лекин дарсҳои фосилавӣ ин хел шароит набуд. ҳамасола тайёрӣ ба мактаб, ин таъмири синфхонаҳо аст. имсол таҳсил 2 ҳафта пеш шурӯъ мешавад. мактабҳо аллакай таъмир гирифтаанд? бале, мо аз 13 июл корамон оғоз шуд ва мактаб омада синфхонаҳоро таъмир кардем. дирӯз аз вазорат омада синфхонаҳоро ба соли нави хониш қабул карданд ва кори мо зиёдтараш машаққаташ дар он аст ки бояд синфхонаҳо бо сачоқҳои намнок ва бенам, антисептика тайёр синфхонаҳо ва хонандагон бо ниқобҳои махсус бояд таъмин бошанд. масофа дар синфхонаҳо то чанд метр аст? 1 метр, имконияти 1 метр байни хонандагон ҷо гузоштан дорем. рӯзи аввали хониш пешвози мактаббачагон чӣ тавр сурат мегирад? чун ҳамасола чӣ тавре ки буд нақша тартиб медиҳанд, аз рӯи ҳамон соли хониш сар шурӯъ мекунем ва хонандагон бо ниқобҳои махсус ва китобҳо аллакай гирифта истоданд кӯдакон. мо дар корем, чун ҳамасола аз рӯи нақша сар мешавад дарсҳо. падару модарон занг мезананд, дар тамос мешаванд бо шумо? намегӯянд ки метарсанду кӯдаконашонро ба мактаб намегузоранд ки раванд? падару модаро занг зада мепурсанд, шурӯъ мешавад, мо чӣ корҳоро ба анҷом расонем, лекин то имрӯз ягон падару модаре нагуфтааст ки ман метарсаму фарзандамро ба мактаб равон намекунам. имсол хонандагон 1 моҳ пеш ба таътил баромаданд. аз бисёр мавзӯъҳо албатта ки бачаҳо қафо монданд. оё ин мавзӯъҳоро мегузоред дар даври нави таълим? яъне соли нави таҳсил аз мавзӯъҳои соли гузашта шурӯъ мешавад? соли нави таҳсил аз 17 август сар мешавад то 1 сентябр. мавзӯъҳои соли гузаштаро, ҳамон мавзӯъҳои вазнине ки хонандагон барои аз худкунияш душворӣ мекашанд, онҳоро мегузарем. аз 1 сентябр аз рӯи нақшаи таълимӣ кор мекунем. ба ғайр аз оне ки чораҳои санитариро пешбинӣ кардаед, боз чӣ навгониҳо аст дар соли нави хониш? навгонӣ аз рӯи нақшаи таълимӣ сар мешавад. хонандагон бо ҳамин либосҳои махсуси ниқобҳо бояд таъмин бошанд. хонандагони хурдсол каме бо ниқоб кор кардан вазнинтар мешаваду хаз ман 41 сол шуд ҳамин соҳаро кор карда истодаем.
همش پس سر میشن. شاگردان صحت باشن ما در خدمت آنها. мегуфтед муаллимаи азиз ин бори аввал аст ки таълим дар тоҷикистон дар шароити пандемия мегузарад. чӣ дастурҳо гирифтед аз вазорат? чӣ гуна бояд дарсҳо гузаранд? دیروز آمدن گفتن که کودکان حتما با نقاب تأمین باشن. ما اینو تشکیل میکنیم. کودکان وقتی به مکتب آمدن همش علاقه در محله آواز است. با محله و محلول های انتیسپتیکی به درس میبیاین. وظیفه ما از خود کردن برنامه تعلیمی است. وظیفه ما از خود به خوانندگان برنامه رو با خوانندگان یک جای از خود کردن است و با نقاب های مخصوص تأمین کردن. وظیفه پدر و مادر. ما در صنفخانه انتیسپتیکا و سچاق‌های نمناک داریم. соатҳои дарсӣ чун ҳарвақтина идома меёбанд, тағйироте ба дарсҳо мешавад, шояд соатҳо кам шаванд ё чизи дигар? در این باره به ما اخبارات نامده است دختر جان و در صنف‌های 2 و 3 و 4 ساعت درسی 45 دقیقه دوام میکند. در صنف‌های 1 35 دقیقه از روی همان آورد. муаллимаи азизи меҳрубон, ташаккури зиёд мегӯям ба шумо ва дар фарҷон бошад як таманниёти неки шумо ба толибагон, яъне ки хонандагони азизу меҳрубон ва инчунин ба волидайн ташаккур мегӯям барои буданатон, барои ҳастиятон ва ба шумо шогирдони миннатдору орзуманд ҳастам. رحمت. تمنای من برای همه آموزگارانی که این پیشه دشوار رو پیشه خود کردن، بردباری در سال وزنین پندمیه، خب به همه پدر و مادران خواهشمندم که فرزندانشون رو خوب نگاهبین کنن، گرفتاری کسلی کووید 19 نگردن و شاگردان ما همه وقت شاد و خرسند، صنفخانه ها پوره باشند و ما چون پیشتره خندان با شاگردان همکاری کنیم. дар боло зикр карда гуфтед ки имсол шумо ба ягон ҷо ба истироҳат нарафтед. ман албатта ки ба шумо истироҳати хубу бо фароғатро орзу мандам.